Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи баракат, бародарои аҳли-ислом, бародарои ғариб. Мо хеле шед боз ки видео накардем бо ба рӯзиги Аллоҳ ки имрӯз бо ина мусоҳбат кардем. Бисёр одамо савол метавонанд ки дар зимистон рафта намешавад, чӣ хела қинай раҳҳо чӣ хел мешавад эҳсоси. Ина бародаро ки чӣ хел барф ва мисол чӣ хел хунукӣ 15 градус ҳозираш дар ҳамиҷа хунукай тарафи Самара. Лекин алҳамдулиллоҳ раҳҳо тозаанд. Мо алҳамдулиллоҳ худоро шукр ки ина рафтаистем, худоро шукр ина соғ сомо рафтаомисем. Ина мисол 120 дар ҳамин раҳи зимистон ина рафтаистем бародаро. Чӣ хел барфу барфбодои ҳама ҷо. Лекин алҳамдулиллоҳ ки раҳ тозае худоро шукр. Ҳама рафта омадистанд. Ҳамин бародаро қатъи ина худоро шукр алҳамдулиллоҳ ки рафта омадаанд. Границаро соғ саломат гузаштанд, ина абрада мо рафтаистем. Дар граница ягон мушкилӣ ҳам набуд бародарон ба фикрам. Иншоаллоҳ ки ина бародаро ки рафтанд худоро шукр ки монда. Боқӣ дар амони Аллоҳ бошен. Занг занед иншоаллоҳ коми чӣ саволе ки боша вай мекунем ина бародарон нигоҳ кунед. Чӣ хел барф борон ина бо мисол барфу чи бисёрае ягон вай надонем. Лекин раҳ алҳамдулиллоҳ ки худоро шукр ҳама вақт тоза. Ин барфҳои раҳ ина нигоҳ кунед. Чӣ хел барфбода ҳама ҷо. Лекин алҳамдулиллоҳ худоро шукр ки исни раҳ тоза. Боқӣ дар амони Аллоҳ бошед.